Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 9 ноябри соли 2021 1000 рубл 158 сомониву 80 дирам, $100 1129 сомониву 45 дирам. Дар ин рӯзанабормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархи хона аз 55 000 сомонӣ сар мешаванд. Хона аз Садбарг, Испечак, Жилмассиви шаҳри Душанбе ҳаст, боз аз дигар ҷойҳои хубам ҳаст. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумо дар корае. Бисёр бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи Шаҳбур. заминаш 8 сотих мебошад. 2 дар хона дорад, кухни, баня, дарунуждай, обсвет дорад. нархаш бошад дӯстони азиз ҳамагӣ 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, имо, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занем. фикр мекунам дар ин нарх бениҳоят варианти хуб мебошад. ва дӯстони азиз, хона алишам мешавад бо замин. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар цоколни этаж. Цоколни этаж ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад дӯстони азиз, полу подвалаш мегӯянд. хона ремонти нав дорад, ҷойгир аст дар 20-ум квартали шаҳри Хуҷанд ва дар ҳолати хуб қарор аст. нархаш 155 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, аз шаҳри Хуҷанд боз хонаи фурӯшӣ ҳастак. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. лайк ва ҳатман подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Испечак 1, доми 7, пушти супермаркети Сомон. хона лави роҳ да мебошад дӯстони азиз. се хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои советӣ дӯстони азиз. кришаш ремонт кардагиай бо тунукаи хушсифат, трезож решотка гирифтагиай. хонаош ремонт кардагӣ. кухни, балконаш норемонт мебошад. чизу чораш хати фурӯхта мешавад. чизе ки дар набор ҳаст бо ҳамаи ҳамин чизҳо фурӯхта мешавад дӯстони азиз, яъне ки медроиву зиндагӣ мекунӣ. нархаш 36 500 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. ва дӯстони гиромӣ, хона бо арзон ҳам мешавад, савдо дорад. барои амин аз номи канали Dom TJ гап занед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои 93 117 7222 WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Аткорма дӯстони азиз, 5 сотих замин мебошад. 4 дар хона дорад, 1 та коридори калон ва пешдолон, тагаш подвал аст. аз ҳамин чизҳо иборат буда, ҷойи об ҳам дорад. обаш пастаяни ҳаст, гирдаш заборхати маҳкамай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ягон проблема нест. нархаш бошад 270 000 сомонӣ дӯстони азиз. хона дар ҷойи нағз қарор дорад, бо шароитҳои хуб таъмин аст ва алишам мешавад бо 2 хонага дар шаҳри Душанбе дар ҷойи нағз бошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, имо, WhatsApp доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳасан Ҳусейнов. 2 дар хона бо коридор, ҳаммом, ошхона, дегдонхона ва ҳоҷатхона. 6 сотих замин дорад. гирдаш бо семенблок маҳкам мебошад. ҳуҷҷат дорад. обсветам ҳаст. нархаш 140 000 сомонӣ. бо хонаи баландошона иваз ҳам мешавад. марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Кулписта дӯстони азиз 3 дар хона, ҳаммом, кухни, туалет ва кладовка дорад. Дар 6 сотиқ замин ҷойгир аст. об ва свет доимӣ мебошад. Алишам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе ва ҳам фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. Савдоам дорад дӯстони азиз. Марҳамат, дар Кулписта ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафи Лучоб, деҳаи Сари ҳавз. 6 сотиқ замин, хона 10 ба 9 мебошад. 3 дар хона, кухни, баняш дар даруншай, хона коробкаҳа яъне беремонт, об ва свет дар наздикишай. Ай хона то сомония 2 сомонда миёй наздикай дӯстони азиз. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ватсап дорад ва нархи хона ҳамагӣ 145 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Дар тарафи Лучоб, шаҳри Душанбеда ҷойгир аст. замини фурӯшӣ дар ноҳияи 5 вехи прокуратура 4 сотиқ замин мебошад. нархаш бо маслиҳатай, документош сохтмони магазин, тиҷорат мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ватсап, имо ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 хонага, хонаҳо алоҳида мебошанд дӯстони азиз. туалет ванна алоҳида, коридор, кухни алоҳида. дар сеюм ошёна ҷойгир аст. коробка мебошад бе ремонт бо масоҳати 40 метри квадратӣ. боз дӯстони азиз яктаи дигар хона ҳаст. 2 хонага вай аллакай дар 4 ошёна, масоҳаташ 43 метри квадратӣ. вай бошад, ремонт дорад, медарои зиндагӣ мекунӣ. хонаи коробка нархаш 170 000 сомонӣ, хонаи ремонтдорош 200 000 сомонӣ. беремонташ коробка перегородка кардагия дӯстони азиз. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ, ҳуҷҷатош 100% ба гуфти соҳибаш. хона дар Зарафшон, канечкаи автобусҳо байни хонаҳои заминӣ сохта шудааст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 2 хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4-ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, ҳама шароитам дорад. нархаш 230 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад ва мутаассифона соҳибаш нагуфтагие ки дар куҷои Ваҳдат, просто шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар Сартукай ҷойгир аст дӯстони азиз. 3 сотиқ замин, 4 дар хона. соҳибаш мегӯяд ки об ҳаст. 4 дар хона, 1 кухня, 1 ванна, 1 подвал. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. хона бе ремонт мебошад. коробка нархаш 245 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. аз Садбарг, шаҳри Душанбе 2 хонага квартира хоҳиш кардан. марҳамат бародари азиз, арзонтарин 2 хонагае ки ёфта тонистем пешниҳод мекунем. 2 хонага квартира бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 15-ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар назди Садбарг. ин территорияра повороти аэропортам бигем мешавад. камтар болотар мерай, повороти аэропорт мешавад. нархи хона 280 000 сомонӣ мебошад дӯстони азиз ва мутаассифона ин яке аз арзонтарин хона дар ин минтақа ба ҳисоб меравад. чибаки дар ҳамин территорияи Садбарг повороти аэропорт нархи хонаҳо бениҳоят баланд ҳастанд. агар хоҳед 2 хонагаи ремонтдор бошад, аллакай аз 500 000 сомонӣ боло сар мешавад нархҳо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ, шумоёра метавонем ба ҳазор ба 2 хонага табдил тиҳен дар якум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка
дар тест ҷойгир аст. рӯпарӯи Тевехатлон дар наздикии мактаби 12. нархаш 215 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар маркази шаҳри Бохтар пеши театрда. нархаш 170 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар жилмассив. дӯстони азиз, доми чорошонагаи кирпичӣ мебошад. хона балкон надорад. дар пеши дом агароча дорад. обаш доимӣ аст. зимистон бо оби гарм таъмин аст. дар масофаи 50 то 100 метра бозор, мактаб, садик, роҳи калон қарор дорад. транспорт 5 16 18 44 плюс автобуси 2 4 20 37 43 плюс троллейбуси 9 10 мегардад. дар дуюм ошонадам доранд, лекин нархаш фарқ мекунад. хона алиш намешавад ва кредитам дода намешавад. нархаш 237 000 сомонӣ савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб сехонага квартира бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 10 микрорайон Шамсиддини Шоҳин. нархаш 240 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охир тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.